ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, сурдотарҷумон Қурбоналӣ Сатторзода. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Файзалии Дизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи дуюми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати ҳафтум баргузор гардид. Дар иҷлосия лоиҳаи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи силоҳ, оид ба ворид намудани иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи захираҳои моддии давлатӣ, оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи шикор ва хоҷагии шикор, оид ба ворид намудани иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муомилот бо партовҳои радиоактивӣ, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба меъёрдарории техникӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хазинадорӣ, дар бораи пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба додани ризоият барои аз вазифаи муовини ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Бобоҷонзода Миҷгона Бобоҷон ва дар бораи пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба додани ризоият барои ба вазифаи муовини ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани муқими Нигора Аминзода мавриди баррасӣ қарор гирифта аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. Тоҷикистон ҳамчун давлати ташаббускор дар масъалаҳои обу иқлим имсол мизбони боз як чорабинии муҳими сатҳи ҷаҳонӣ конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 мебошад. Сомонаи расмии ин конфронс фаъол гардид. Акнун иштирокчиён ва ҷонибҳои манфиатдор метавонанд маълумоти аввалин ва навгониҳоро вобаста ба ин конфронс аз сомонаи расмии конфронс дастрас намоянд. ҷузъиёти бештар дар шарҳи ҳамкорони мо. конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 аз 25 то 28 майи соли 2026 дар шаҳри Душанбе баргузор гардида намояндагони давлатҳо, ташкилоти байналмилалӣ, муассисаҳои молиявӣ, коршиносон ва дигар ҷонибҳои манфиатдорро барои баррасии масъалаҳои муҳими соҳаи об муттаҳид месозад. Конфронс дар доираи раванди оби Душанбе баргузор гардида ҳамчун платформаи муҳими муколама барои таҳкими ҳамкорӣ, мубодилаи таҷриба ва пешбурди рӯзномаи ҷаҳонии соҳаи об хизмат хоҳад кард. Тоҷикистон ҳамчун ташаббускори 10-солаи байналмилалии амал барои об ва ҳамраиси конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар соли 2023 барои пешбурди рӯзномаи ҷаҳонии об тамоми кӯшишҳоро ба харҷ медиҳад. Бо такя ба дастовардҳои конфронсҳои қаблии оби Душанбе солҳои 2018, 2022 ва 2024 конфронси чорум ҳадаф дорад ки суръати эҷодкардаи конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар соли 2023-ро нигоҳ дорад, татбиқи рӯзномаи амали обро пеш барад ва муҳокимаҳоро барои омодагӣ ба конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар соли 2028 ки дар Тоҷикистон баргузор мешавад ва нақши об дар рӯзномаи пас аз соли 2030 оғоз кунад. интизор меравад ки роҳбарони давлатҳо ва ҳукуматҳо, вазирон, ниҳодҳои Созмони Милали Муттаҳид, созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ, муассисаҳои молиявӣ, илмӣ, намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ, ҷавонон ва бахши хусусӣ дар конфронс барои пешбурди ӯҳдадориҳо ва ташвиқи роҳҳои ҳалли тағйирдиҳанда дар бахши об иштирок намоянд. Барномаи конфронс ҷаласаҳои умумии сатҳи баланд 6 ҷаласаи мавзӯӣ ки ба мавзӯъҳои муколамаҳои интерактивии конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар соли 2026 мувофиқат мекунад, 3 панели махсус ки ба оянда нигаронида шуданд, форумҳо, чорабиниҳои иловагӣ, намоишгоҳи байналмилалӣ ва ҷаласаи омодагии минтақавиро ки аз ҷониби Комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии Созмони Милали Муттаҳид барои Осиё ва Уқёнуси Ором ташкил карда шудааст дар бар мегирад. Иштирокчиёни конфронс инчунин ба минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон сафар намуда бо мероси бои фарҳангӣ ва таърихии тоҷикон, иқтидор ва захираҳои обӣ, таҷрибаи Тоҷикистон дар самти идоракунии устувори захираҳои об ва рушди нерӯгоҳҳои барқи обӣ шинос мешаванд. Натиҷаҳои асосии конфронс дар эъломияи ниҳоӣ, хулосаи ҳамраисон ва саҳми расмӣ дар конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар соли 2026 инъикос меёбанд.
ҳамасола 11 март дар Тоҷикистон ҳамчун рӯзи матбуот таҷлил мешавад. Матбуот дар баландбардоштани сатҳи маърифати сиёсӣ ва ҳуқуқии шаҳрвандон саҳм гузошта воситаи муассири иттилоърасонӣ ба ҳисоб меравад. Тавассути рӯзномаву маҷаллаҳо, барномаҳои таҳлилӣ ва сомонаҳои хабарӣ мухотабон аз равандҳои сиёсиву иқтисодӣ, қонунгузорӣ ва ислоҳоти давлатӣ огоҳ мегарданд. Матбуот дар таҳкими ваҳдати миллӣ ва суботи ҷомеа низ нақши муҳим дорад. Дар филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик ва 114-солагии аввалин рӯзномаи тоҷикии Бухорои Шариф чорабинии тантанавӣ доир шуд. Ҷузъиёти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. имсол рӯзи матбуоти тоҷик дар фазои хуса ва марҳалаи муҳими таърихӣ дар арафаи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ ҷашн гирифта мешавад. Зикр гардид дар чорабинӣ бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик ва 114-солагии рӯзномаи Бухорои Шариф 35 сол қабл халқи тоҷик бо эъломи истиқлол ба ҷомеаи ҷаҳонӣ аз бунёди давлати соҳибихтиёр, демократия, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона башорат дод. Дар ин раванд матбуот ва воситаҳои ахбори умма нақши калидӣ бозида, ҳамчун омили муҳими ташаккули афкори ҷомеа ва таҳкими арзишҳои миллӣ хизмат карданд. Дар ҷомеаи демократия ва ҳуқуқбунёд матбуот яке аз омилҳои таъсиррасон ба афкори умум мебошад. озодии сухан, дастрасӣ ба иттилоот ва фаъолияти озоди расонаҳо кафолати рушди устувори ҷомеа маҳсуб мешавад. имрӯз дар Тоҷикистон барои рушди воситаҳои ахбори умма заминаи устувори ҳуқуқӣ ва шароити мусоиди фаъолият фароҳам оварда шудааст. фаъолияти расонаҳо тибқи якчанд қонуну санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, аз ҷумла қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи матбуоти даврӣ ва дигар воситаҳои ахбори умма, дар бораи телевизион ва радиошунавонӣ, дар бораи ҳуқуқи дастрасӣ ба иттилоот, дар бораи иттилоотонӣ ва дигар санадҳо танзим мегардад. ин заминаи ҳуқуқӣ имкон медиҳад ки матбуот рисолаташро озодона, бо масъулият ва ба таври касбӣ иҷро намояд. агар мо аз рӯзҳои аввали ба вуҷуд омадани рӯзномаи Бухорои Шариф то ба имрӯз мегарим, агар мебинем ки воқеан ҳам дар кишвари мо матбуот аз ҳамон сол сар карда рушду нумӯ ёфт. дар ин чорабинӣ бо шукӯҳи фарҳангӣ як зумра рӯзноманигорон барои хизматҳои шоиста, дастовардҳои назаррас ва саҳми арзанда дар рушди соҳаи фарҳанг ва матбуоти кишвар қадрдонӣ гардиданд. аз ҷумла онҳо барои нақши фаъолона дар татбиқи нақшаю барномаҳои сиёсати фарҳангии давлат, инъикоси густурдаи ҳаёти фарҳангии ҷомеа ва иштироки фаъол дар чорабиниҳои фарҳангӣ бо нишони сарисинагӣ аълочии матбуоти Тоҷикистон ва ҷоизаҳои ба номи Абулқосим Лоҳутӣ, Воҳид Асрорӣ ва Асадулло Саъдуллоев инчунин бо сипосномаҳои Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. ин қадрдонӣ нишонаи эътирофи хизмати пурсамар ва саҳми арзандаи намояндагони расонаҳо дар тарғибу ташвиқи арзишҳои фарҳангӣ ва рушди фазои иттилоотии кишвар маҳсуб меёбад. муҳаббат ба ватан эҳсоси бузургест ки дар дили ҳар инсон ҷойгоҳи махсус дорад. сокинони ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ, вилояти Хатлон бо дарки ҳамин муҳимият иштирок дар ҷамъомаду чорабиниҳои гуногуни давлативу низомиро вазифаи аввалин дараҷаи худ медонанд. дирӯз гурӯҳи зиёди шаҳрвандони ноҳия новобаста аз вазъи ҳаво дар ҷамъомади санҷишии мудофиавӣ ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ фаъолона ширкат варзиданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкасбони мо аз раёсати иттилоот ва робита бо ҷомеаи Вазорати мудофиа. امروز شهروندان کسب و کار گوناگون در برابر خدمتچیان حربی ارتش ملی، حفظ وطن و حمایت از منفعت‌های دولت و ملت را از وظیفه‌های مهم و اولین درجه خویش می‌دانند و با این مقصد پیوسته در تمرین‌های آمادگی سفربری و دیگر جمع‌آمدهای مربوط به مدافع دولت فعالانه شرکت می‌ورزند.
баҳри иштирок дар чунин чорабиниҳои ба нақша гирифта шуда аз ҷониби вазорати мудофиаи мамлакат дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ шумораи зиёди сокинон аз ҷумла шаҳрвандони дар эҳтиёт буда дар майдони муайян гардида ҷамъ омада бо ин амали шоиста ва ватандӯстонаи хеш масъулияти баланди шаҳрвандии худро нишон доданд. ҳайати роҳбарии ҷамъомад аз истиёди генералии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ва масъулини мақомоти давлативу қудратии ноҳия дар баробари суҳбату вохӯрӣ бо ҳайати захираҳои сафарбарӣ инчунин аз ҳолати омодагии техникаҳои ҷалбгардида ба ҷамъомад дидан намуданд. масъулин зимни суханронии пурмуҳтаво аз масъулиятшиносии сокинон изҳори қаноатмандӣ намуда ба иштироки фаъолонаашон миннатдорӣ баён карда шуд. баҳри иштирок дар ин ҷамъомади муҳими сиёсии ҷамъиятӣ ва нишон додани омодагии ҳамаҷониба дар иҷрои вазифаҳои шаҳрвандӣ як қатор иштирокчиён бо сипоснома, ифтихорнома ва рутбаҳои навбатии ҳарбӣ сарфароз гардонида шуданд. ҳама масъалаҳои дахлдори соҳа ва омодагии мақомоти давлатии даъвати ноҳия ба ташкили бомароми чорабиниҳои пеш аз даъватӣ, касбомӯзии ҷавонони синни даъватӣ ва ҳамаҷониба омода намудани онҳо ба хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ зимни баргузории кори ситод дар минтақаи мудофиаи ҳудудии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хорух тадбирҳои бунёдкорӣ идома доранд. яке аз чунин сохтмонҳо бунёди боғи фарҳангиву фароғатии дуои модар мебошад, ки айни замон дар он 20 нафар ба корҳои ибтидоӣ машғуланд. гузориш дар ин хусус. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вусъат бахшидани созандагию ободонӣ дар шаҳри Хорух, корҳои бунёдии иншооти нави иҷтимоӣ ва инфрасохторӣ бо суръат идома дошта, шароити зиндагии аҳолӣ беҳтар гардида истодааст. яке аз чунин иншоот боғи фарҳангиву фароғатии дуои модар мебошад, ки дар арафаи таҷлили сазовор аз 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд мегардад. боғи мазкур дар маҳаллаи Носири Хусрав дар мавзеъ бунёд мегардад, ки қаблан зери хатари тармафароӣ қарор дошт. бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хорух ҷиҳати бехатар гардонидани ин ҷой тадбирҳои лозимӣ андешида шуда, мутобиқи нақша сохтмони боғ то моҳи августи соли 2026 пурра ба анҷом хоҳад расид. бояд гуфт, ки дар боғи мазкур ҷойҳои махсус барои истироҳату фароғати сокинон муҳайё карда шуда, ин мавзеъ ба ҷои тамошобоб мубаддал хоҳад гашт. сохтмончиён кӯшиш бар он доранд, ки корҳои бунёдиро бо сифати баланд ва сари вақт ба анҷом расонанд. лоиҳа бо дар назардошти меъёрҳои муосири шаҳрсозӣ таҳия шуда, муҳити сабзу зебо ва роҳравҳои барҳаворо дар бар хоҳад гирифт. дар боғ дарахтони ороишӣ, чароғҳои равшанидиҳандаи муосир, нишастгоҳҳо ва майдончаҳои истироҳатӣ насб мегарданд. маврид ба зикр аст, ки бунёди чунин маконҳо иқдоми саривақтӣ буда ҷиҳати зебогардонӣ ва рушди инфрасохтори шаҳри Хорух мусоидат мекунад. дар доираи тадбирҳои созандагию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд бинои меҳмонхонаи Хуҷанд пурра таҷдиду навсозӣ гардида ба иншооти муосири хизматрасонӣ табдил дода мешавад. меҳмонхона бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд таъмиру навсозӣ шуда барои қабули меҳмонону сайёҳон бо шароити муосир муҷаҳҳаз гардонида мешавад. ҳамчунин корҳои ободонӣ ва барқарорсозӣ дар кӯли шаҳрии Бӯстон дар шафати меҳмонхона идома дорад. бо истифода аз техникаи зарурӣ ва ҷалби мутахассисон, корҳои тозакунӣ, соҳилмустаҳкамкунӣ ва зебо намудани муҳит бо суръат пеш бурда мешавад. таъмини амнияти озуқаворӣ ва фаровонии маҳсулоти ғизоӣ яке аз самтҳои муҳими сиёсати иқтисодии давлат ба ҳисоб меравад. дар ин замина дар баробари афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар дохили кишвар, ҳамзамон воридоти маҳсулоти асосии ғизоӣ низ барои таъмини талаботи бозории истеъмолӣ ба роҳ монда мешавад. ҳам истеҳсол ва ҳам воридоти маҳсулоти стратегияи ғизоӣ гандум дар иқтисоди кишвар нақши муҳим дорад. тибқи маълумоти пешниҳодшуда соли 2025 ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби 78 субъекти хоҷагидор 1,278,400 тонна гандум ба маблағи $300,953,000 ворид гардидааст.
нархи миёнаи ҳар як тоннаи гандуми воридотӣ $235 ташкил додааст. нишондиҳандаҳо шаҳодат медиҳанд ки ҳаҷми воридоти гандум нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 афзоиш ёфта, он 220,6 ҳазор тонна ё ба маблағи $26,4 миллион бештар гардидааст. мутахассисон бар ин назаранд ки афзоиши ҳаҷми воридоти гандум ба таъмини устувории бозори дохилӣ ва нигоҳ доштани мувозинати талаботу пешниҳод мусоидат мекунад. ҳамзамон дар баробари воридот истеҳсоли дохилии гандум низ идома дошта, дар соли 2025 дар ҷумҳурӣ 811,3 ҳазор тонна гандум истеҳсол гардидааст. ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 69,4 ҳазор тонна ё 7,9% коҳиш ёфтааст. дар баробари гандум масъалаи истеҳсол ва воридоти ор низ барои таъмини бозори истеъмолӣ аҳамияти муҳим дорад. дар ин давра ба ҷумҳурӣ 51,9 ҳазор тонна орд ба маблағи $16,2 миллион ворид гардидааст. орд аз ҷониби як қатор ҷамъиятҳои дорои масъулияташ маҳдуд ва дигар субъектҳои хоҷагидор ба кишвар интиқол дода шудааст. ҳамзамон дар баробари воридот истеҳсоли орд дар дохили кишвар низ рушд дошта, дар соли 2025 ҳаҷми истеҳсоли он ба 693,8 ҳазор тонна расидааст. ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 23,6 ҳазор тонна ё 3,5% зиёд мебошад, ки аз фаъол гардидани иқтидорҳои истеҳсолии корхонаҳои ордбарорӣ шаҳодат медиҳад. коршиносон таъкид мекунанд ки ҳамоҳангии истеҳсоли дохилӣ ва воридоти маҳсулоти асосии ғизоӣ барои таъмини амнияти озуқаворӣ ва суботи бозори истеъмолӣ аҳамияти муҳим дорад. бо татбиқи сиёсати оқилонаи иқтисодӣ ва дастгирии соҳаи кишоварзӣ дар кишвар имконият фароҳам мегардад, ки дар оянда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти стратегӣ аз ҷумла гандум ва орд боз ҳам бештар гардад. баланд бардоштани маърифати экологӣ ва ҷалби ҷомеа ба ҳифзи муҳити зист яке аз самтҳои муҳими сиёсати экологӣ ба ҳисоб меравад. дар ин замина дар шаҳри Бухтар бо ибтикори Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аксияи тозагии маҳал баргузор гардид. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. бо мақсади беҳтар намудани вазъи экологӣ, нигаҳдории тозагии муҳити зист ва баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии экологии аҳолӣ дар шаҳри Бухтар бо ташаббуси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аксияи экологӣ таҳти унвони тозагии маҳал баргузор гардид. чорабинии мазкур бо ҳамоҳангии сароясати ҳифзи муҳити зист дар вилояти Хатлон роҳандозӣ шуда ба яке аз иқдомҳои муҳими ҷамъиятӣ дар самти ободонӣ ва ҳифзи табиат табдил ёфт. дар аксияи мазкур доираи васеъи волонтерони экологӣ, ҷавонони фаъолу тозакор, сокинони маҳаллаҳои шаҳр, инчунин кормандони сохторҳои коммуналӣ иштирок намуда бо рӯҳияи баланди масъулиятшиносӣ ба корҳои тозакунӣ ва ободонӣ ҳамроҳ шуданд. ҳадафи асосии ташкили чунин иқдомҳо на танҳо тоза намудани муҳити шаҳр аз партовҳо, балки тарғиби фарҳанги муносибати эҳтиёткорона нисбат ба табиат ва ташаккули ҳисси масъулияти шаҳрвандон дар нигаҳдории муҳити зист арзёбӣ мегардад. дар ҷараёни чорабинӣ иштирокчиён ба якчанд гурӯҳҳо ҷудо гардида дар кӯчаи маҳаллаҳои гуногуни шаҳр корҳои васеъи тозакунӣ анҷом доданд, аз ҷумла роҳравҳо, ҳудуди маҳаллаҳои истиқоматӣ, ҷойҳои ҷамъиятӣ ва гирду атрофи биноҳо аз партовҳои маишӣ тоза карда шуда, ҷӯйборҳои обгузар низ аз ифлосиҳо пок карда шуданд. бо ҷалби нақлиёти махсуси коммуналӣ партовҳои ҷамъовардашуда сари вақт бароварда шуда, роҳҳои автомобилгард бо истифода аз техникаҳои махсус шуста гардиданд. чунин иқдомҳо барои беҳтар гардидани ҳолати санитарӣ ва экологии шаҳр аҳамияти калон дорад, зеро нигоҳ доштани тозагӣ дар маҳалҳои аҳолинишин ба зебоии муҳит мусоидат намуда, дар пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ ва ҳифзи саломатии аҳолӣ низ нақши муҳим мебозад. мутахассисони соҳа таъкид менамоянд, ки баргузор намудани чунин чорабиниҳои оммавӣ дар баланд бардоштани сатҳи маърифати экологии аҳолӣ ва ташаккули фарҳанги муносибати дуруст бо табиат мусоидат мекунад. маҳз тавассути чунин иқдомҳои ҷамъиятӣ шаҳрвандон бештар дарк менамоянд, ки ҳифзи муҳити зист вазифаи танҳо як ниҳод нест, балки масъулияти умумии ҷомеа мебошад. аксияи тозагии маҳал дар шаҳри Бухтар бори дигар нишон дод, ки бо ҳамбастагӣ ва саҳми дастаҷамъона метавон муҳити зистро ҳифз намуда, барои зиндагии солим ва муҳити ободу зебо шароити беҳтар фароҳам овард. дар Тоҷикистон баҳорон баъзан сармои ногаҳонӣ рух медиҳад, ки метавонад ба дарахтони мевадиҳанда ва навдаҳои ҷавон зарар расонад. барои ҳифз намудани дарахтон аз чунин сармоҳо дудмонӣ як таҷрибаи анъанавӣ дар боғдорӣ аст. боғдорони шаҳри Ҳисор пас аз бориши рӯзи гузашта ин тарзи хоҷагидориро истифода карданд.
кишоварзони шаҳри ҳисор бо мақсади пешгирӣ аз паёмадҳои сармои ногаҳонӣ ва ҳифзи дарахтони гулшукуфта аз маҳвшавӣ усули самараноки дудмониро ба роҳ монданд. боғдорон бо истифода аз шохаҳои хушки дарахтон ва дигар маводҳои табиӣ ҳарорати боғотро мӯътадил нигоҳ дошта ҳосили ояндаро аз таъсири манфии барфу сармо муҳофизат менамоянд. ҳаво якбора аз гармӣ ба хунукӣ гузашт. барои он ки ҳамин гулҳое ки шукуфта истоданду баъзеш нашукуфта аз сармо ҳимоя кунем боғат дуд мондан лозим. солҳои пешам 2008 2009 2012 буд ҳамин ҳодиса шуд. мо ҳамин дуд мондем ақаллан 50-60% ҳосиламона гирифтем боз. барои ҳамин агар имконият дошта бошанд ҳамин хел дудмонӣ кунанд. асосан вақти саҳар хунук мешавад, баъд аз нимаи шаб ҳамин ҳолат ҳатман бояд дуд мондан дар кор ки ҳосили будага нигаҳдорӣ кунем. ин тадбире ки кишоварзони шаҳри ҳисор пеша гирифтаанд на танҳо як анъана, балки як усули илман асосёфтаи муҳофизати боғҳо мебошад. дуди ғафсе ки аз сӯхтани шохаҳои хушк ба вуҷуд меояд дар болои дарахтон қабати муҳофизатӣ эҷод мекунад. ин қабат ҳарорати атрофи гулҳоро 1-2 дараҷа нисбат ба муҳити беруна баландтар нигоҳ медорад. طبق اطلاع متخصصان ساحه کشاورزی در صورت سرمای ناگهانی برای ثمرانوکی تدبیرهای حفظ باغ‌ها دود دادن بین درختان، آبیاری یخابی و پوشانیدن نهال‌های جوان ضرور است. این تدبیرها برای نگاه داشتن حرارت معتدل در اطراف درختان و پیشگیری از تلف یافتن حاصل آینده مساعدت می‌کنند. чанде қабл дар деҳаи кадучӣ ноҳияи восе аз ҷониби соҳибкорон маркази омӯзишии роҳкушо мавриди истифода қарор дода шуд. таъиноти аслии ин муассиса бештар ҷалб кардани наврасону ҷавонон ба забономӯзӣ мебошад. ҳамкорони мо иттилоъ медиҳанд ки хонандагони ин марказ дар муддати кӯтоҳ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. дар маркази омӯзишии роҳкушо беҳтарин омӯзгорон ҷалб гардиданд ва ба хонандагон дарс мегӯянд. дар синфхонаҳои марказ тамоми шароитҳои зарурӣ муҳайё гардонида шудааст. аз ҷумла хонандагон ҳамарӯза аз компютеру тахтаи электронӣ, асбобҳои аёнӣ, китобхона бо теъдоди беш аз 2000 нусха китоб ва китобхонаи электронӣ истифода мебаранд. маркази омӯзишии мазкур 5 моҳ шуд ки фаъолият карда истодааст ва аз рӯи фанҳои забонҳои хориҷӣ аз ҷумла забонҳои англисӣ ва забони русӣ ва инчунин фанҳои дақиқ ба мисоли химия, биология, физика дарс гуфта мешавад дар инҷо. инчунин барои дохил шудан ба донишгоҳҳои олии Тоҷикистон курсҳои омодасозӣ ташкил карда шудааст. аз шумораи хонандагони ин марказ дар озмуну олимпиадаҳои байналмилалӣ 7 нафар, ҷумҳуриявӣ 5 нафар ва вилоятӣ 8 нафар соҳиби ҷойҳои якуму дуюм ва сеюм гардиданд. хонандагон дар озмуну олимпиадаҳо аз фанҳои химия, физика, биология ва забонҳои русию англисӣ иштирок намуданд. طول 4 ماه است که در مرکز آموزشی راهکشا شروع به تحصیل نمودم و در علاقه سازواری جای دیگه گشتم. از فن بیولوژی و کوشش خود را می‌ورزم تا با تمام وجود کوشش میکنم که در دورهای میانبردین جمهوری و سالهای پیش آمد نیز در المپیاد و آزمون‌ها سازوار جایهای افتخاری و بلند گردم. роҳбарияти марказ ва сарпарастон ғолибони озмуну олимпиадаҳоро барои дастгирӣ ва ҳавасмандгардонӣ бо сипоснома ва тӯҳфаҳои пулӣ сарфароз гардониданд. ба гуфти омӯзгорон боз 6 нафар хонандагон аз фанҳои гуногун дар олимпиадаҳо ширкат варзида истоданд ва боварӣ доранд ки соҳиби ҷойҳои намоён мегарданд. ширинҷон сафарзода, сайфиддин исмоилов аз ноҳияи восе барои барномаи навид. таҳсилоти томактабӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи маориф маҳсуб ёфта аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам дастгирӣ меёбад. ҷиҳати иҷрои барномаи рушди муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумии хусусӣ барои солҳои 2022-2027 дар ноҳияи қубодиёни вилояти Хатлон тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд.
бо назардошти талаботи рӯзафзуни ҷомеа ба таҳсилоти томактабӣ ки дар баланд бардоштани маънавият ва тарбияи насли наврас нақши муҳим дорад, масъулини шуъбаи маорифи ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон дар ин самт тадбирандешӣ намуданд. муассисаи таҳсилоти томактабӣ рақами 2 ноҳия ки дар он 125 кӯдак ба тарбия фаро гирифта шудааст, масъулин кӯшиш менамоянд баҳри иҷроиши барномаи рушди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва таҳсилоти умумии хусусӣ барои солҳои 2022-2027 ҳиссагузор бошанд ва дар ин замина ҳамкориро бо волидон бештар намоянд. дар кӯдакистон забонҳои русӣ, забони англисӣ мегузаранд. кӯдакони мо пурра омада шуда ба мактаб, яъне ба синфи 1 гусен мекунем. дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 1 ноҳия зиёда аз 300 кӯдак ба тарбия фаро гирифта шуда, 9 гурӯҳ вобаста ба синну соли гуногун амал мекунад. забони русӣ ва забони англисӣ ҳастанд, маълимаҳо ҳастанд ки аз 3 сола то 7 солая дарс гузашта меранд. кӯдакои мо забони русӣ, забони англисӣ фаъол. шароит нағз бештар мехоҳанд ки кӯдаконро дар боғча биёранд. тибқи иттилоъ дар ноҳияи Қубодиён 6 муассисаи таҳсилоти томактабӣ фаъолият карда, зиёда аз 1000 кӯдакро дар бар мегирад ки ба онҳо 36 мураббия машғули омӯзиш ҳастанд. вобаста ба иҷрои барномаи рушди таҳсилоти томактабӣ, масъулини шуъбаи маорифи ноҳияи Қубодиён кӯшиш менамоянд фоизи бештари кӯдаконро ба таҳсилоти томактабӣ фаро гиранд. мардуми тоҷикро дар ҷаҳон ҳунарҳои волои дуретгариву косибӣ, бофандагию кулолгарӣ, кандакориву дузандагӣ ҳамчун як миллати меҳнатдӯсту соҳибҳунар муаррифӣ менамуд. имрӯзҳо низ дар ҷамъият нафароне ки ҳунарҳои аҷдодиро зинда нигоҳ медоранд кам нестанд. ҳамкорони мо аз шаҳри Турсунзода доир ба фаъолияти нафаре ки ҳунари миллии кулолгариро зинда нигоҳ медорад гузориш омода карданд. таваҷҷӯҳ намоед. дар ин коргоҳи ҳунармандӣ кулолгари бо таҷриба Фозил Носирзода аз гили табиӣ бо истифода аз чархи кулолгарӣ косаву табақ, кӯза ва дигар ашёи гуногуни рӯзгорро бо маҳорати баланд омода менамояд. ҳар як маҳсулоти омодакардаи ӯ бо нақшу нигори миллӣ оро ёфта фарҳанг ва тамаддуни кӯҳани тоҷиконро инъикос мекунад. ин ҳунарманд зиёда аз 30 сол мешавад ки ба ҳунари кулолгарӣ машғул буда бо маҳорати баланд зарфу ашёҳои гуногуни кулолиро омода намуда дар рушди ҳунарҳои мардумӣ саҳми назаррас мегузорад. ҳоло даҳҳо ҷавонону наврасонро дар ин рӯҳия тарбия менамояд, то ки онҳо дар оянда анъанаҳои миллиро идома дода ҳунарҳои мардумиро ҳифз намоянд. ин хоке ки мо истифода мебарем, ин асосан хоки диёри Турсунзода ҳаст, зодгоҳи устоз Мирзо Турсунзода ҳаст ва мо кӯшиш мекунем ки аз ин хоке ки дар як талу теппаҳо истодааст, аз он истифода бурда як армуғонҳое созем ки он бозгӯяндаи минтақаҳои таърихию фарҳангии ватани мо бошад. бо дастгирии пайвастаи ҳукумати мамлакат ва роҳандозии барномаҳои омӯзишӣ ҷавонони зиёд ба омӯзиши ин ҳунар ҷалб мегарданд. дар марказҳои таълимӣ ва маҳфилҳои ҳунарӣ ба ҷавонону наврасон нозукиҳои ҳунари кулолгариро меомӯзонад, то ки онҳо дар оянда анъанаҳои миллиро идома диҳанд. این هنر به من از همان کودکیم معقول بود و میخواستم که در نزد استاد همچون شاگرد آموزم. کوشش میکنم که نزدیکی این هنر را به کلیه آموزم و در آینده دوام دهنده این هنر باشم. бояд гуфт ки рушди ҳунари кулолгарӣ на танҳо эҳёи анъанаҳои миллӣ аст, балки мусоидат ба тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи ҳифзи мероси фарҳангӣ ва рушди ҳунарҳои мардумӣ мебошад. моҳи октябри соли равон дар тоҷикистон бо иштироки ҳунармандон як қатор кишварҳои минтақа ва ҷаҳон фестивали байналмилалии театрҳои лухтак чодари хаёл баргузор мешавад. ҳадафи аслии фестивал таҳкими ҳамкорӣ дар соҳаи театрҳои лухтак, эҳё ва рушди театри сунъатии лухтаки тоҷик, инчунин беҳбуд бахшидан ба тарбияи эстетикии насли наврас мебошад. фестивали байналмилалии театрҳои лухтак чодари хаёл як ҷашни волои санъати асил аст ва пеш аз
муҷассама тӯҳфаи беҳтарин барои тамошобинони хурдсол мебошад. дар баробари ин шинос шудан бо ҳунари лухтакбозони мамлакатҳои хориҷӣ низ аз манфиат холӣ нест, чунки он на танҳо ба ҳамкории тарафайн, балки ба инкишофи ин навъи санъати театрӣ, пайдо шудани асарҳои нав, табодули таҷрибаи ҳунармандони давлатҳои гуногун ва тарбияи насли наврасу ҷавон мусоидат мекунад. дар ноҳияи Рашт даври якуми озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ баргузор гардид. дар озмун хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия иштирок ва аз асари безаволи Ҳаким Фирдавсӣ достонҳо қироат карданд. гузориш дар ин бора. дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Рашт даври аввали озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ идома дошта, шумораи хонандагон барои иштирок дар ин озмун зиёд ба назар мерасад. иштирокчиён имсол ҳамаҷониба омодагӣ гирифта ба дастовардҳои назаррас умеду боварӣ доранд. баргузории озмуни мазкур ба баланд гардидани савияи донишу маърифат ва ҷаҳонбинии иштирокчиён мусоидат хоҳад намуд. 3500 мисра аз зиёд намудам ва кӯшиш менамоям ки то ба даври ноҳияӣ рафтани озмуни шоҳномахонӣ боз ҳам тайёрӣ дида ва сазовори ҷойи аввал гардам. ман хонандаи синфи даҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 Қурбонова Мағфират. ман тӯли 1 сол мешавад ки бо ҳамроҳи устодонам барои озмуни шоҳномахонӣ тайёрӣ дида истодам. ман зиёда аз 300 мисраро аз бар намуда боз ҳам кӯшиш дорам ки дар озмунҳо сазовори ҷойи аввал гардам. ҳайати комиссияи озмун маҳорати ҳар як иштирокчиро санҷида ба ҳунару истеъдоди онҳо баҳогузорӣ намуданд. хонандагон дар 3 давр синфҳои 1 4 5 9 ва 10 11 иштирок мекунанд. то имрӯз дар аксар муассисаҳои таълимӣ озмуну маҳфилҳои шоҳномахонӣ бо фарогирии дораи васеъи хонандагон баргузор гардида ғолибон ба даври навбатӣ рохат гирифтанд. озмуни мазкур ба баланд гардидани савияи донишу маърифати хонандагон, шиносоӣ бо таъриху гузаштаи ниёгон, корнамоиҳои қаҳрамонон дар ҳифзи ватан, тарбияи ватандӯстии наврасон ва бой гардидани захираи луғавӣ ва ҷаҳонбинии онҳо мусоидат менамояд. замон то замон зи ӯ ҳаме рафт хуш. варзишгари ҷавони тоҷик Мақсатулло Муминов дар мусобиқаи байналмилалии карате-до, ки дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия